ассалому алайкум тамошобинони азиз, ман Самиев, умед шумо бошад дар канали VMS-TV қарор доред. Чӣ хеле ки дар видеои пешина ваъда дода будем ки дар канал конкурс мезгардонем, озмун ташкил мекунем. ҳамин рӯз иборатан озмуни мо сар мешавад. Пеша ки бугун бардор аз озмун беплай дар як ҷойгӣ гузарода мешавад бо канали Доруфармо. ссилкаш дар поини видео ҳастай. Доруфармо дар роҳбариш хидм ҳастам. Дар у канала мақсад сета бугем туфа мондагай, доруи хуб мондагай дар канали мо боша, дар канали VMS-TV боша. Якта камера, якта штатив барои телефон ношкош бо дароз мешава. Изолярмонак шая, петличный микрофон. Баъд якта стабилизатори ручной ҳози ҳамаша тарзи истифода баришона. Шарт шароитҳои ғолиб шидана дар ҳами бигем канали мо мефаҳмонам. Дар ин озмун бардоро ҳар яки шумо метавонед иштирок кунед, новобаста синни сол, новобаста аз макони зист. ҳозир боша пеш аз видеоро сар кардан дар канал подписатсия кунед, лайк монед, мо боша видеоро сар мекунем. бардори азиз, чӣ хеле гуфта будем камераро мондагем. ҳозир дар бораи ҳамин камера камтаракак ба шумо маълумот будам. Камера номаш Canon Legria Pro агар бихонем HFR17. ҳозир ҳамира бигем навш HR808 ромадагай вай бо мошини тарака и стари выпускоша не ки бародари азиз барои блогерое ки нав кора сар мекунанд, барои ҳамин камера мақсад басандай, барои ки ман худам шахсан ба ҳамин камера мақсад чанд видео ман кардагем, чанд видео не видеое ки дар канал ҳаст бибинен качествашон и качество камтарак фарқ мекунад, бидонем ки дар ҳамин мақсад камера снимат кардагем. аз он ҷумла видеое ки дар шаҳри Қирғонтепа снимат кардагем метавонед дар ҳамин канал бидорен, ҳамаша тамошо кунед. качествоаш ки хуб нест назар ба ин камера ки ҳозир камера мара дора Canon 600D хела фарқият дора. Не ки чӣ хеле ки мегум барои блогерое ки начинающан на кора сар мекунанд, ҳамин камера басандай. Якчанд минусҳо дора. ҳозир ман минусоша бугум. Якамаш ки микрофона подключит кардан намешавад дай, барои ки худаш встроени микрофон дора. баъдан ҳамин ки форматаш MP4 нестай. барои форматша дига кардан, мисол видеоро вақте ки снимат карден мегирен, мақсад ягон программа форматша MP4 мекунед, ё ки ҳамада беҳтарин ходиш гуфта по беҳтарин роҳш мегирен дар YouTube мепартен скрити кади, мақсад маҳкам мекунед видеоро мепартен, бас кашатш мекунед бо обратно чем дар программа иқадар кора сарф кардан. программаҳое ки дар телефонан дар ҳамон вақте ки ман ба ҳамин камера мекардам просто у программаҳо дер обработка мекардан, ман мегифтам дар YouTube мепартам видеоро, боз кашатш мекардам, ба обработкаш мекардам. ана хубиш дар ин ки 8 гигабайт памяти встроени дора. шумо шарт нест ки флеш-карта мақсад бизанед шава ба камера кунен, мегирен мисол дар худаш камера мекунен, баъд дар флеш-карта копировать мекунен, ҳамаш мешава. экранаш гуфти гапо анахе то мехира обратно и хубай, барои ки ҳозир камера ки мана камера дора, ин ҳам экранаш хуя майна хизмат дестам мепара. вақте бисёр блогерора диден ки ҳамусу нигоҳ доранд, дар шумо нигоҳ надоранд, бидонен ки хечона о нигоҳ доранд ки хечон чӣ хеле омадаса. ин аиста мақсад линзаи камера аиста анам хелеш ман худам мисол нигоҳ кардан метавонам, мебинӣ ки чӣ гап рафтаσα. ҳозир ман ҳамун экранро тамошо дорам. барои ҳамун бифаҳмида мисол диден ки блогерро усра нигоҳ доранд, значит хечона нигоҳ доранд, барои ки мақсад чӣ гапай гуфта бифаҳманд. ана баъд бо чӣ хуби дора бародари азиз? хубиш ҳамин ки 20 маротиба объекти ки камера мекунен пеш меора, 20 маротиба калон мекунен, зумуш 20 маротиба фокусировкаш тези бадай ҷое ки мақсад фокус мекунам. ана сурат гирифтаям мешава. ҳам ручной мақсад чӣ дора пеш хафо бурдан, ҳам автомати плавни метавона бара ва настройкаш мекунен. камераи бисёр хубае. ҳамин фақат мегум ки минусош качествоаш 100% нест ба мисли хай мегум ки кӯҳнаи камера. баъдан батарейкаш мақсад долго намебарад. ҳамин батарейкаи ҳамин камераҳои мақсад максимум ним соат 40 минут мебаранд. аи 20 минут, 25 минут, 30 минут як батарейка дора. смениай метавонем мақсад алиш кунем, ё ки мешава ки бо мақсад бихарем батарейка. флеш-картара мақсад дар через адаптер мезанен, зарядмонакшам мақсад дар комплекташ ҳаст, зарядмонакшам мақсад равонтон мекунем. ҳозир мо мефаҳмонам барои ҳамеро ба даст овардан чӣ кор кардан дар кор. у камкори мақсад қӣн нест, фақат подписатсия мекунед дар канали Доруфармо, ссилкаш дар поин ҳастай, дар канали VMS-TV, дар инстаграмҳои ҳарда ҳамин канал VMS-TV Доруфармо. тамом, дига шумо ҳичи дар кор нестед. як комментарий менависед дар таи ҳамин комментарий касе ки лайки бисёр гирифт, ана ҳамун кас ғолиб мешава. барои чӣ мо ихӣ кардем? барои ки кадом шахсе ки мақсад дар ҳақиқатан мехоҳад ки ҳамин чизоро ба даст ора, ҳама кора мекуна. не ки бардор аз пеша ки бугум ки комментариҳое ки касе модарша дӯст медора лайк мунад, касе худоро дӯст медора лайк мунад, рамазонаш дар дорен лайк мунад. ин хеле комментариҳо
удалил карда мешавад, хубтараш ҳам хали комментар намонен. ислома истифода набарем барои ҳадафҳои худтон расидан, барои ба мақсадҳои худтон расидан. بسیار گپای خوب گفتین معلم، بسیار گپای خوب گفتین. комментарҳои действительно бумонен мақсад барои чӣ шумо мехоҳед ҳамеро бигӯен. ихе мардум да мақсад фаҳмошава мардум лайк монан комментариятонда. инами бигем кори асосӣ ҳамея ки комментари мемонен, дута каналода подписация мекунед, халос дига шумо мақсад ҳичи дар кор нест. метавонед дар канали Доруфармо дуромада даоҷам як комментари монен даоҷа автоматик мақсад гирифта мешава. победитель яъне ки کسی که غالب اتوماتیک طریق پروگرام گرفته میشه اونجا فرق نداره کامنتر شما لایک میگیره یا کی نه میتونید اونجا بدرین در همون ویدیویی که درباره آزمون همون در مقصد اشتراک میکنن اونجا یک داروی خوب موندگی عربستان سعودی برای سعودم میتونید اونجا مثال غالب بیاین هم در اینجا هم در اونجا так хаш татифай бародари азиз ношкош калом меша маҳз ин комплект барои ча барои ҳам касоне ки блогер телефонтон дар ҷа мемонед петличный микрофон ҳастай микрофоне ки дар ҳамаи видеои пешна худам мақсад ман ира истифода мебурдам агар касе надида боша микрофони нав гирифтем боя беомадин видеош дар канал ҳастай метавонед бидонед тамошо кунед ин микрофона худам истифода мебурдам як 2 метр ҳастай так ира дар телефонтон мақсад подключан мекунед дар камераам мешавад не ки дар ин камера ки мақсад мондагӣ намешавад барои ки ход барои мақсад чӣ надора чӣ мегӯянд барои микрофон ход надора баъд давомаш бародари азиз стабилизаторе ки ман худам ягон маротиба истифодаш набудагим барои ки ира бояд дар берин истифода барӣ чӣ хеле ки медонем дар берин ман фақат дар шаҳри Қурғонтепа видео кардагим тамом падра дига ҳамаи видеом дар хона мона мисол дар ҳамин хона ин стабилизатор ман камера суратоша мақсад мемонам чӣ рола бозӣ мекунад бародари азиз барои роли ҳамое ки камератона наҷунбона ҳозир ман ҳуиш мекунам нишон метавонам барои шуморо чӣ хел кор мекунам хесайдин чӣ мекунен ручка дора бародари азиз ин ручкаша мешавад ки бе ҳеҷ ҳам хеле истифода барен чӣ хеле ки дар видеои пешина гуфтагӣ будам бародари азиз ҳамаи резбуҳои штатифо бигем стандартнян мисоли сёмнян мешавад ин ишам бародари азиз сёмнян ҳозир як дақиқа ҳамашам нишонтон будам мешавад ки ҳамин ручкаи ҳамира просто ҳамчун штатиф истифода барен ё ки мисол дар бери вақте ки мегарден ҳозир ман нишонтон метам нерхи сайдин мешавад телефонтон дар дуруш мемонед ман бонам ҳамаша нишонтон будам телефонтон нерхи бардора аз мемонед мақсад камера кардан мегирен ин мисол як функсияша мешавад ки ҳамира ба ҷои мақсад телефон камераро бичаспонем камераам дора барои штатив дар насб кардан дар таҳаш мақсад ҳамхе ҷо дора бигем ҳамхе мечаспонеша бародари азиз ина камера берда нерхи мегарден камера кардан мақсад ана барои ки мақсад вақти дар бери камера кардан стабилизатсия нест мешавад барои ҳамо ин ҳама ки мешавад роли стабилизатсияро бозӣ мекунав ихе чем дар даст қабидан наҷумоиша гуфта не ки ҳастай анам хеле бигем аппарате ки намена не ки ира сабират кардан кори қиндай бародари бояд ҳам балансша биёвенда боз аввал бологиша часпонем нерхи дасташ мечаспад айҷа бародари азиз нигаҳ кунед бародари азиз вақте ки нерхи часпонеша дар боло камера мечаспонем вазифаш айча вазифаш ҳамае ки вақти даст шумо агар исиам рафт ҳамин дар ҷош беста стабилизаторҳо ҳаста агар дагӣ бошен нерхи агар боҷмони ҳамин дар ҷош беста ҳозир бо камерара мақсад дар болош насб мекунем бо нишонтон метам чӣ мешавад десем ваз дар пеш зиёда дар иҷа не барои ҳамун мегирем симат мекунем дар ин поин мезанем инҷода бародари азиз 4та мақсад нерхи шикофак дора барои ҷош алиш кардан 4та ҷои резба дора ё ки мешавад ки грузе ки дар поин ҳаста ин грузшам симат кунем баъд мешавад айҷа бо регулировкаш кунем мақсад чӣ хеле ки маъқулатон ҳамхе регулировкаш мекунем ҳамин як хеле мекунем ки ҳамин камера анамхе рост беста даст шумо ҳамхе рост вақти ҳуш додед нерхи поён нарава вақти ки исод баъд шумо дастона ихе агар ҷумонданам гирифтем дар вақти сёмка ин ҳамхе рост места бигем ин стабилизаторҳои бигем арзонтара ки айда бо қиматош ҳаста ҳамада хубаш электрониша ҳозир ман видеоша дар иҷа мемонам агар ёфтам ягонта вай уман зури бадайда мақсад бо ихе агар часпонем бо қафо мера барои ҳамун дисбаланс ҳамин як канал наркор ки балансша биёвӣ баъд бичаспониш баъд дига тамом ва ҳамин чӣ хеле кардем бо дар демгиш мечаспонем дар демги резба баъд чӣ хеле ки мақсад камераро то метен дастона меҷморен медавен камера дига ҳечи мақсад намеҷунба стабилизатсия мешавад ҳозир ам қариб ҳозир ҳолиам не анам хе бояд рост беставу ҳозир ам рост наистоди сай
долгай барои ҳамин ира ман гуфтияпо ягон мартиба истифода набурдам. Агар беру буромадем ба хай метавонем ки ҳамхеле истифода барем. Ман ручкаша истифода бурдагим халос. Бародари азиз, вақте ки мақсад настроитш кардем баъд аз 1 соат бояд анамхе примерно анамхе шава. Ҳозир ман ки бигем ин 100% баланс нест ё вақте ки анамхе кидем даже агар анамхе буҷмоне дастонам ин бояд анамхе дамҷа фиксация бест ягон со бояд наҷимба. Кори инми аҳамия яъне ки плавни кардани движения дар кадр. равон карданаш бародари азиз тариқи почта Россия мешавад. Агар шумо дар Россия бошем роитон мекунем. Агар дар Тоҷикистон бошем Тоҷикистон дар равон карда метавонем бародари азиз отслеживат карда мо наметавонем ки ҳамун рафт расид ё ки не. Барои ҳамун хубтараш ки ягон шиносотон ягон хешовандотон ки дар Россия боша мо ҳамво дар роӣ мекунем. Ихе барои шумо барои мо ҳам хубтар мешавад. Барои ки программа ҳаст барои почта Россия почта Россия барои отслеживат кардани посылка. Ҳар як посылкае ки мисол равон мекунем рақам дора. ҳамун рақамро дар программа мезанем мебинем ки дар куҷо расидаги. Дигар давлатҳо равон кардагим дар мақсад ширкати дорфармо кор мекунем. Агар касе ки будона отслеживат мешавад то давлата меравад баъд нест мешавад дига отслеживание. Барои ҳамун хубтараш ки мо агар шумо рафту мабуду ғолиб омаден ҳамин посылкора равон кунем ҳамин Россия. барои ҳамин хубтараш ки бародари азиз мо ҳамин посылкора агар мабудо ки шумо рафту ғолиб омаден ай Тоҷикистон бошен хубтар мешавад ки ба ягон хешовандони шумо ки дар ҳамин Россия ҳастанд ба ҳамо равон кунем. инем қадар буд бародари азиз маълумот дар бораи туҳфаҳое ки дар канали Vmaster TV гузошта шудаги ҳастанд. ҳозир бо як бор дигар шартоша эълон мекунем барои ба даст даровардани ана ҳамиё. Так подписация мекунед дар канали ҳами Vmaster TV. баъдан дар инстаграмон медонед канали Дорфармо силкаш дар поин мемонам ё ки дар YouTube просто Дорфармо мезанем медонед дар уҷа подписация мекунед. дар инстаграмшон ҳам подписация мекунед. баъдан як комментарий дар уҷа мемонед. як комментарий дар уҷа комментарие ки дар дорфармо мебинед ура автоматик агар программа интихоб кард шумо дар уҷа ғолиб дониста мешен дорура новобаста ки ҷое ки бошен равонтон мекунад. дар Тоҷикистон бошен пилша метавонем бигирем мақсад пилша дар номтон ё ки дар номртон дар ин ҷа боша комментарий мемонед. комментариҳое ки дар аввали видео гуфтам у хеле не бародари азиз хубтараш бифаҳмонед ки барои чи шумо дастойнен барои чи шумо сазоворен ки ҳамин чиза соҳиб бошен каналотона илтимос реклама накунен. мемонед комментарира лайки бисёр мегира ғолиб дониста мешен ҳамира через почта равонтон мекунем ба тамоми шаҳрҳои Россия. дар комментария ҷавобтон метавам ҳатман. баъдан дар описанияи видео бо маълумоти пурратар мегузорам дар бораи мақсад ҳамин конкурс. касое ки нафаҳмиданд метавонанд бидроян бихонанд бифаҳманд. агар видео маъқултон шуда бошад дар видео лайк кунед, канал дар подписация кунед. дар ҳамҷо бошад видео имзоро ба анҷом мерасонем. тӯли ин чанд муддат бо шумо будам ман Самир Фумед. ба ҳама барори кор дар паноҳи Аллоҳ бошед. хайр то бозид.